Зане назди пирамарде омад, шикоят кард, гуфт, ки бисёр хаста шудам дар зиндагӣ, мехоҳам аз шавҳарам ҷудо шам. Дар тӯли зиндагиам боре ҳам изҳори муҳаббат накардааст. Вақте ҳамсояҳоро мебинам, ин қадар ҳавасам меояд. Ба ин хотир мегӯяд, бас. Пирамард мегӯяд, ки шавҳарат зебост? Мегӯяд, ки бале, зебост. Дӯсташ медорӣ? Гуфт: бале, дӯсташ медорам. Пас гуфт: духтарам, ин имтиҳон аст, тоқат кун. Рӯзе аз бозор гузар мекардам, хоҷаеро дидам, ки ғуломашро мефурӯхт. Ғулом гиря мекард. Чӣ мегуфт? Мегуфт: эй хоҷа, ту ки манро мефурӯшӣ, ба ҷои ман боз дигар ғулом меёбӣ, аммо ман ба монанди ту дигар хоҷа намеёбам, гӯён гиря мекард. Хоҳари азиз, оё аз шавҳарат ҷудо мешӣ, дигар бовар дорӣ, ки аввал шавҳар мекунӣ, ё ки бовар дорӣ, ки аз ин хубтарашро меёбӣ? Оқибати бешавҳариро мо дидаем. Ин нафс аст, хоҳ нахоҳ, ба монанди мошине, ки беронанда аст, ба чапу рост рафтан мегирад. Ба ин хотир пурсабр бошед, тоқат кунед, дигар ҳамаш хуб мешавад. بالفضل والتيجان.